Ҳози ма дар киҷоя? Дар кабинет 14. Дасти ма чия? Сковородкаи дастида, биё хона тухми сосиска бизанам. Ма якҷо пайдо шидам? Вақте ай хонима биромадӣ, рост аэродом пайдо мешӣ. Ба фикрам, дар роддоми. Да гузут бугом гуфта. Чо за человек, я не понимаю. Пеш ёда сахт намегузӣ, оста мебурорӣ. Ҳами овози гузаш инан мехапа мегоя гуза. Яташ да ҳавли гӯҳат бугом гуфта. Эфир кайсам столбар десен, столбара мегом гуфт. Бачаҳоро қаҳраш кард, дарахтҳоро ҳамаша мегом гуфт. Она шоварам, ма қоилам, гап надорам шумода. Ягом чӣ намонд. Ҳама чиро гойдем. Салом, дӯстони азизи ман, мехостам барои шумо як кунтаи тоҷикро муаррифӣ кунам, чтобы шумо нагӯед, ки дар ин дунё танҳо ман кунте ҳастам ва ники кунте ҳастааст. Не, дӯстони азизи ман, дар ин дунё беҳад, яъне ки дар Тоҷикистон кунтиҳо беҳад бисёр аст. Просто чашм дар кор, нигоҳ кардан дар кор вайҳоранӣ, потому что шумо дар ҷони кистима задагин, шумо гап мезанед, ту дима кунте, ники кунтеву хеле хеле. Просто кунтиҳо дар Тоҷикистон рехтагиа. Шумо моро иқа угрожать мекунед, хотя киси моро хӯрда наметавонед. Ман медонам, киси маро хӯрда наметавонед. Просто мехоҳам бифаҳмонамтон, ки як одама ба шумо муаррифӣ кунам, ки номаш Сироҷ мебошад. Ман суратша мемонам, шумо суратша худаш мебинед. Сироҷ, вай бачак дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар Душанбе, чтобы шумо бидонед, ки дар Тоҷикистон духтарора макияж мекунад, значит, макияж карда мегарда и, конечно, дар кунаш долбить мекунад. Конечно, это не моя проблема, просто вай одам мара расид, как-то ман намехоҳам, я не хочу это допускать. Барои ҳамура ман Ай, Димҷон, бигирш накасам. Чуа намебардор дига бева? Я бор наменависи экс чамахри. Салом алейкум, подписчикои ман, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Ту бия видеочат кунем бароям тикток. Уже заебать карден мара уже. Медонем, э бачаем, духтаем, шумора фарқиш чи охи? Ха, гуфти гапо чӣ кардастен? Бачаем, духтаем, гури ма ҷудо, гури шумо ҷудо. Буди хеле буҷиқем, бишинем, ки бода ягон ҷо ягонта савзира натихм. Фаҳмидем? Кам кор бигирем, кам гап занем. Намефорад бубиё. Марҳамат, дар Тоҷикистон фаҳмондаистам, ки чтобы шумо бифаҳмед, ки и кунтаи дар Тоҷикистонай. Вот, яъне ки ман ба шумо мардум гуфтанием, ки чтобы шуморо чашмотон кушода шавад, чтобы шумо хиёл накунед, ки танҳо мо кунтаем. Мо кунте бошем, мо дар Тоҷикистон зиндагӣ намекунем. Отуму гуфтум, ота, зан наметима, ирӯз пага пенсида медурам. Гуфт, гап нест, бачам, пулои пенсита ҷамъ кар, зан метум та. Муаллими таърихмон гуфта буд, ки бача, бихон, бихон, ки Россия кор кунӣ мераи. На да метро муаллими таърих кардем. Муаллим чӣ муаллимона? Камила, тӯли чанд сола гап мезанем, байнда ягон бор нофаҳмӣ нашидам. Хит ку, ҳамиқа гап задем, байн монда лажа нашид зури ту. Ҳо, наке, ман бояд туда як гап бигӯям. Чӣ гап да? Мо бояд ҷудо шавем. Чӣ бад ҷудо бишем? Ин ҳамиқа сол гап задем, байнда лажа нашид, аки ирӯз ҷудо мешем? Сабабеш чия? Ман дига наметавонам кати ту давом дода. Кати ман дига наметавонӣ давом дода? Майла. Э, некем, ту ирадам, ки дига ранги ман намеёвӣ. Хайра, фикри маро мекардай. Ҳамин ахе мошинакунӣ, ҳамин ахе ҷавонуро мебинам, ганда зиқ мешавам. Ҳеч наги байни пот меоя, медроя ба мошин. Оинара нигоҳ накӣ, қош рост накӣ, пеши пота нигоҳ кӣ, раҳа нигоҳ кӣ. Як каса мезанӣ, мабодо ӯ караванат, яним корвони Султони Кабира ки биёрӣ, як тори муша восстановить карда наметонӣ. Ҳами худо дода тонист, бо гирифтаам метона. Эҳтиёт ченда. Саводаш гарения и на самом деле и зурай саводаш аз ба саводи бачам хеле. О мара савол метам, савол мета ҷавоб мета. 8 кар 8. 8 кар 64. 5 кар 5. 45. 7 кар 7. 7 кар 49. 9 кар 8. 9 кар 59. 9. 9. 5 кар 5. 5. 6 5. 6 5. 6 5. 6 9 кар 8. 5 кар 5. 3 кар 3. Зинда боши харибон, барои харибон ҷонро фидо мекунам. Зинда боши. 8 кар 8. 64. 64. Мега, мега, мега. Бародарони ғариб, салом акабне 14 ҳамада. Бачако и картакелас ка гуфтум ба доруҳои пешина мақсад гуфтум лечениш мекунам, ба пешкаши шумо мекунам ки паҳат нашид. Ира бовар ки ягон дору намо, на дангомитсин мо, на теламитсин мо ҳеҷ фоидааш накард. Диден охи куна чихе меҷмона чихе мепара. Мара гӯшкае кунте. Ухали кунут қати ҳар ҷо ҳар ҷо напарохи. Бода ягон ҷо надроя. Паридиам оз таг биши. Масалан чида кура хита ғам мети куна азоб мети ноширгит кунте. Ози доруҳои нав омадага шерои нар доктора занг мезанам барои чӣ ки ба доруҳои пешина соз нашид. И кодексҳои ҳашт қатирам соз нашид. Доктора занг мезанам, хай ягон статья, ягон доруҳои нав гуфт ки ай Турсия заказ кардагам бояд омадагӣ боша. Дар шоҳидии шумо мепурсем ку доктор чӣ мегӯяд. Докторам занята бачо безор шуда бечора. Офариниш. Доктор, салом алейкум. Алейкум салом. Главный врач кабинет 14 охи, а? Омаем директор тон. Гӯш ки доктор, як касали хабидам, касали кундар дай фаҳмидӣ? Овардамаш ҳамин таблеткаҳои пешинаро додамаш, дунгомитин, пунгомитин, мақсад кодекси ҳашт қати сартай вана қати рафтемаш, ҳеҷ чиз соз нашидесай. Гуфта будем ки доруҳои нав мея, статьёи нав, мақсад чӣ корш кунем, ягон ривоят мон метӣ? Доруҳои нав овардан, Турсия се донаи дига Ҳиндустон овардаган. Бисёр доруҳои нав таъсир бисёр хуб ада таъсирнока. Чӣ корш кунем ираво? Ҳам касалитон кумша бисёр меҷмона? Беҳад бисёр меҷмона, ҳам бисёри бад мешака шаҳр сида. Гӯш кина бошам. Шаво пеш ай хоб короче, ана як тепамитсиниш бумо. Агар тепамитсин қати соз нашӣ, баъд чӣ кунем? Я латара давои хунук тар ки пешониша сахт банд ки таъсири сахтаи доруҳоро зуруш наояд бо миён дард шавад. Ана чиз кунем чорғош мону ярес дар болош пушти ғелак бира сари ҳамун мешавад. Ши тамом доктор, зинда бошӣ. Хавози ман чӣ мекунам? Қатиш боя ҳамсӯҳбат шам ку. Раҳмат доктор. Майли хуб. Ина ҳайвон сурат. Барои ҳамун дерат нашида пака бачаи ёши мақсад ӯ кунду рӯзпас боварам ки геси норак гуре мешава. Баъд пушаймон мешавӣ. Гилит гили тухм якам мирх пайдо шудага бад тухм. Соати 12 шаб ранги ман болгарска хурдеста. 12 шаби ман апай очаема мои хурдест ранги пишак. 12 сот. Ака касали ҳамҷадай? Ака ха духтури? Не, сантехникам. Вообще духтур дамона нест ку? Там хитам одами нормальный дамона нест чота. Бисбе. Ку биё брачка, бихай. Э, кавай касали, ака. Ман ягон гови касалиро надестам, одамат дестам. Ку бихай брачка, чӣ Хулас ҳам хеле бародар, роз яде чи барои саломатии худат наисм падарат меорад, ҳа? Короче, як рӯза бояд ду пор шашлик бихӯрӣ, кальян пальян, сок пок, вишни пишни, та чизора бояд бизанӣ, басерӣ. Нос пос кари, сигарет пигарет дуд метӣ? Ту читари марда ки бояд камкам дуд дуда бесӣ. Бадан чӣ хеле, бадан дард намекунӣ, ягон хеле дард ҳис мекунӣ? Намекунӣ? Ман як массаж девона ёд гирифтам, як массаж кунам. Чӣ хеле не, як малчак, бихай ҷон. Брачка, чӣ хел шудӣ? Рафта.